ай колхозобо бачаҳои колхозобо салом мегӯем ха ина бачаҳои колхозобо нигоҳ кунед чӣ хеле кору кор. Салому алайкум тамошобинони гиромӣ, хуш омадед ба канали ман. Номи ман Зоир аст ва ман канал ташкил кардам барои ҳавасманд кардани шумо ба касби экскаваторщикӣ ва дигар касбое ки маоши хуб доранд, ҷои гармда кор мекунанд кабинетда. Ва имрӯз дар бораи чӣ гап мезанад, дар бораи ҳамаи як-ду ҳамватанмон дар ҳамин видеои пешина нишон дода будам ки дар соҳаи нефт качаткунӣ буравои система кор мекунанд, ай ҳамвои интерн мешаванд бо як касби дигар хуб касби крановщикӣ аст. ҳамн крановаш шумо як нишон метавонам, ҳамин касб дар будган хеле хуб мешавад. ва шумо хоҳиш мекунам ки ҳамаи видеои мара подписатсия кунед, каси меҳмон бошад дар канал лайк монед, поделитсия кунед, ман шумо миннатдорам. бо худа паноҳи худо бошем, видеоро давом медиҳем. Погнали. Ман тамошобинони гиромӣ нигоҳ кунед. Э ҳамватаномон аз райони Колхозобод, бачаҳои Кониободмон буданд ё Семеншикошон. Салому алейкум. ҳама каса хубе? Хуби таға, тинҷи аввало хуб. Мо ай райони вақт, шумо як ҷо? Мо райони Колхозобод. Ай Колхозобод. Бачаҳои Колхозобод салом мегӯем ха. Ина бачаҳои Колхозобод нигоҳ кунед чӣ хеле кору кор мекунанд. ҳамн бачаҳои Конибодо ҳамин турбаро қадима фуро оварда буданд. Шумо бо кашак рисисе? Ё ки ин конаша? Ваё қадимо ира қадимо? О, ана ин буд. Вайш буд ҳамин хеле. Шафровардем дина, шафровардан кор накан ё бардоштист. Ва, чанд километр фуро вардем? 2700 метр. 2700 метр фуро вардем, кор накад бо кашдан бибу. Бур кор накад, да? Фаҳмо чӣ хеле бур кор накад ира? Ин шиқовкаги ку ина. Шиқовкаги уҷа симент мондаги 250 метр дахода. Аммо бояд гурӯҳ мегирад. Фаҳмо. Кор вазбин нест охи? Ман инҷа ҳамин экскаваторщикам. Ман экскаваторщик кор мекунам. Ман дар ютуб як канал дорам. барои дастгири муҳоҷирон дар ютуб. барои ҳавасманд кардани муҳоҷирони тоҷик ба касби экскаваторщикӣ. ва инам ҳамтари касбуда биёед кор кунед. барое ки мардуми тоҷик бисёр чӣ кор мекунанд? Дворник, разнорабочий. ман ҳамин чизоро гуфтам ки кам шава ҳамин чизои разнорабочий, дворник. кори савоб аст. ман инҷадан короче як баъд аз соли нав омадам да. ай приразломный. О, погнали, работаем, давайте. О, нигоҳ кунед чӣ хеле кор мекунад. Раз. Шери наравне. Ин резбаша ҳуйка десену? Ина нигоҳ кун. Бача. ина бачаҳои Колхозобод аз салом бугӯ кӯбрата. аз ҷои Колхозобод меши? ай дурур район меши? ай кадом кӯча аст? Чӣ кӯча будай бо? ина Исмоил Сомонӣ албат. Колхози участка Ленинград. ина колхози участка Ленинград. ай дурур район меши? ман ҳамин корро медидам дар телевизор. ҳавас мехӯрдум ки уна чӣ дай ку уна буравое ки дуруни дарёда мекунанд ку. мегуфтам чӣ хеле кор мекунанд, ина насиб монда буда. ина нигоҳ кун. Раз. боло рафт. ина рӯзи 8 март, рӯзи 11 март, 18 март бо 25 март 2021 экзамена дар шаҳри Псков дар учебный центр. қатъи директораш маслиҳатҳо мо пухтага барои ҳамаи ҳамватанои худмон ёрдам метан. любой экзамена месполӣ. ина марҳамат занг бизанед, номеро телефонаш описанияи видеода мемонад ва шумо метавонед рафта соҳиби праваи экскаватор шавед. чӣ нишон метан? веса бози падём мешавад. ана нигоҳ кунед веса. 16 тонн. ина 16 тонн вақто тусм ях кард.
Ona trani bak. Ana gake bu bardurska. Ana gake. İ pedala mı çıkıyor? Zermeke pedali bulamıyor ama. Pedal nek pedal zurda. Hop. Rang автоматически көрмекіне. Hop, nikahken rezvara uymekine. Ne ki turboy var yok kadar gazlar bu diyor biraz bir bu. Kaskar fayda dura. Ina tamoşo bino girome. Profesör zur ay hemen anami profesör ana profesör Kranavski. Ajoy bu ta yagun joy qintish nest. Faqat harakat kini yodish megiri. Nigoh kini farora rossiyskiy Uralo faroy mayda Uralo peşine faroşen toğara bu. Nigoh kini chiqib faroy asun. Bu hamara ku xe plavna kadar nigoh kini xili chorkinjani est. Rangi ono Kamaza o'z mashinani nishon berdim. Nigoh kini Kamaza birang karobka. Bana faroy peşa binende o zaman faroy peşa nishon berdim. Chiqib kalon. Ne dedi? Faroş kalon maqsad guftan ki bema'ni yani. Ana tamam bibin giromi nigoh kin khay hami Rossiya roz baruz obosh esan hami janjol nabosha revolyutsiya nabosha hami Rossiyada yani gaki 25 tona Chelyabinsk yagon joy qintish nest. Madami kaz ma'qul neki afsuski man уже ekskavator shidam xisham nametadi. Gaki dar par hamma shof puf hamma fason nigoh ki ruchkosh fason nigoh ruchkasha fason ajoyib. Guftam gapim ki будущее за Россия. Nigoh ki hamma ajoyib edi. Hamma chizmada ganda ma'qul shidaki. Ya tamtari kran bixarim. Ana nigoh ki fason yami chorta Pojmonček dora, čotači doram, stojka, yami stojko, ham taraf pas ya, hami o mecika mebroya tamam, nem kabin demişti, çapa rosta korkadan ne gireyim. Profesör bir had bisiyor, ne kama, ne ki, hami jelani doktorda jelani. Maaş modam dura, hami yok şavatır çıkına. Yakmış katı, diğermiş katı, rafta ekskavatörçiyle yani şapıyormuş o. Uca ekskavatörçik dağıtıyor ne? Kranavşik bir şey dağıtılmış o. Benim ca bravo'yu da korkadesi. Svay korkadesi. Bu yağmur so pagnale. Все? Да. Все. Погнали, не готовы смотреть свою работу к ним. Все? Все зачекерено, все, давай, братуха, газу побольше. Обороты, пошла, родная. Так, встречаем. Внимательность, самое главное.
Салам алейкум. О, наш брат, наш, видите? Всем таджикам и узбекам. О, все. Салам алейкум. Салам алейкум. Тебе будет ва алейкум ассалам в комментариях. Погнали. А, никак не. Оп. Оп. Бинам хел диде касб экскаваторщик хел касба. Любой кор айдасиш миоя. Чашми бад нарасан ҳамин хаки сам глане кор карда накор, права дошта накор. Права дошта боши ты кора миови. Бачора дидин да нефт кор мекунан, ай колхозобод да ҳамватанон. Молодец. Системада хичона ҷо кунем. Шуморо ҷо кунем хитонам. Balonu çantam pan şarj dahta her yak svay setona çortona yo 10 metre. Bu hasta ne 12 metre paçka mı ne se paçka mı da paçka şraf ne ya paçka fayda mı ne. İnam xeli koru bura dam vatanın بریم بخونیم پروا را بگیریم خیلی کار برکم میگرده دیگه نمیدونم اینان گیرومی اوجا ما برکیم امروز نه کار تمام نیه اوورده اوزده پروارده ایستن انمی لینا نه که صبح میروا высоковольтный لینا свою را میزنم пока свой бой میه کار гримит میشه تو ویدیو янда подписаться лайк поделиться را فراموش نکن ای شما هم خوری در پناه اولو باشید